мурофиаи пурсару садои 7 нафар аз ҷумла Қадамҷон Сафизода имрӯз 14 июн дар сезо сурат гирифт ва додраси парванда ба онҳо мутаносибан аз 12 то 15 соли зиндон ҳукм кард. ин афрод дар маҷмӯъ барои аз худ кардани 8 миллион сомонӣ айбдор карда шуданд. ба гуфтаи вакили дифои ин афрод, додраси парванда барои Қадамҷон Сафизода ва Парвез Назаров 15 сол, барои Фурқат Разоқов 13 ва барои Арслон Маҳкамов, Владимир Бабаев, Зуҳал Сангинов ва Ҳикматулло Хоҷаев 12 сол ҳукми зиндонро эълон кард. фақат гирифтааст ҷиноятҳоро аз ҳисоби вазминишон, аз ҳисоби тарафи сабукишон камтар ҳукми баландтар шудагия, камтар ҷиноятҳоро вазнитар ҳукм баровардагия. ба гуфтаи ин вакили дифоъ, бо дар назардошти қонуни авфи соли 2016 муҳлати ҷазои Қадамҷон Сафизода ва Парвез Назаров 5 сол кам карда шуда ва бо дар назардошти беш аз 1 сол дар ҳабси пешакӣ будан, онҳо 8.5 солро пушти миллаҳои зиндон сипарӣ хоҳанд кард. ҳамчунин қонуни авфи соли 2016 ба 5 нафари дигари ин парванда низ татбиқ шудааст. наздикони ин афрод аз ҳукми додгоҳ норозигӣ баён намуда ва гуфтанд, ки аз болои он ба зинаҳои дигари судӣ шикоят хоҳанд бурд. ба онҳо муҳлатҳои хело ҳангуф, яъне ки 15 сол, 14 сол, яъне он муҳлатҳое ки барои одамкушону террористону барои ғоратгарону ва дигар намуди ҷиноятҳои вазн медиҳад, ба ин гурӯҳ ҳамин хел ҷиноятҳоро эб дидан. ва ман фикр мекунам, ки ин бисёр як беадолатӣ аст, бераҳмӣ аст, бешафқатӣ аст. акнун мо даъвоу муборизамонро сар мекунем. мо аз суди шаҳрӣ сар карда то суди олӣ то суди байналмилалӣ мо муроҷиат мекунем барои ҳалли қазияи инҳо. ин камсобиқатарин парвандаи марбут ба кормандони фановариҳои компютерӣ дар Тоҷикистон аст, ки дар додгоҳ баррасӣ шуд. онҳоро бар асоси 4 моддаи кодекси ҷиноии Тоҷикистон соҳибкории ғайриқонунӣ, дуздии амвол дар ҳаҷми махсусан калон, қасдан вайрон намудани барномаҳои электронӣ ва сӯистифода аз боварӣ муттаҳам мешаванд. парвандаи ин афрод беш аз 1 сол аст, ки дар баррасӣ қарор дорад.